Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Рости гап дӯстони азиз, ман имрӯз фаромӯш кардам ки видео кунам ва ҳозир гӯем сар кардам як бора. Имрӯз чӣ гапу коро шуд гӯем нақл кунам камтар. Якмаш ки обу қоқ шудан, намедонам барои чӣ. Имрӯз рӯзи якшанбе аст ва то ҳол об қоқа ягонҷо бо ягонча шуда чӣ обуро қоқ кардияд. Барои он ки ай беғарзи рӯзи чоршанбе дигар рӯзода об қоқ намекунад. Ман дидам ки об нест, ҳама чизоро ҷобаҷо кардам. Ман гуфтам ки хай ягон соат пас обу меомадагистан. Гуфтам вай кадам камтар дам гирам, кӯдакҳоро хобондам. Гуфтам хай худам камтарак дам гирам. Гӯем камтар хо рафта хестам, ҳама хел сарам дар кадистай ки беҳад сарам дар кадистай, дандон дар кардистай. Вай шавҳарам гуфтам ки хеле шавҳарам мегӯянд ки вай дардое ки шумо мегӯед ин дарди дандон брория, дарди дандон я бӯснихе гӯем нею дандон бромадистай, барои ҳамин дар мекунад. Барои ҳамин намедонам духтур равам гуфтестам ё ки наравам, ҳайрон. Анам хал имрӯз берун беҳад ҳаво хушрӯ буд, кӯдако хеле бромаданд, кӯчада бозӣ карданд. Ман ягон хӯрок тайёр накардам, фақат ки шавҳарам сарашона стрижка кардам гӯем. Ман фақат худам мекунам, мӯшонам паст кардам. Аз сабабе ки тез мӯи сарашон дароз мешавад, ҳам ғафси бад ҳастай, барои ман худам мекунам. Вақте ки расида будем ҳамин ҳар моҳ қариб ки медиди ки мӯи сар паст кунем меран шавҳари ман мӯҳошон беҳад дароз мешуданд тез. Баъд гуфтам бия якта мошина гирем, ман худам мекунам хел просто яхел. То ҳозир гӯем кам кам ёд гирифтем. Ин ҳама чизота чӣ ба инҷо оварди? Хе рафтем бо аминаш безеб ки кӯдакои саршона шуданд дар кор. Имрӯз рӯзи выходной, пага садик ҳастай ва обо нестан. Кай об мебиёд, бо кай дига об гарм мешавад. Вообще сарм бо дар кардисад, симболиам хе асабонӣ ҳастам. Сиёш вай балонош чиркина. Хе рафтем хе инҷа хунук чота. Пагоҳ рӯзи вазбин ҳастай, ҳозир шинем утюб кунем. Охир вай балонош чиркина, обо қоқай, обо наомадиян ки балоношро шӯем. Биё дӯстони азиз, мо то ҳол 6 тием ждат карда обо наомадиян. Лабаҷонона майли шоде. Ва инҷаша зер кунем кушода мешаде худош. Шона биёр ҷоном моҳода масла кунам. Об нест то ҳол, намедонам барои чӣ. Ман ҳозир гуфтам шавҳарамда телефон мекунам, мепурсам ки аёдам бромада рафтак. Ҳами хеле дӯстони азиз, нав якта дору хӯрдам, дору барои дарди сар, барои дандон. Ҳам хеле намедонам. Рости гап бисёр вақт фикр мекунам ки ман аз ҳадди бад бисёр дору мехӯрам, бисёр сарам дард мекунад. Гуфта нависен дӯстони азиз, шумо чӣ хел масалан дору пору харида чӣ хел ҳастед? Мехӯрен ё ки мегӯен ки не, лучши худаш гузарад, масалан дарди сар ё ки вай. Ман ягон вақт мегӯм ки хай мегузарад, мегӯм бо ягон вақти бад аз ҳадди бад дард кунад, агар одам асабонӣ мешавад. Барои ҳамин ба мегӯм биё лучши якта дору хӯр нағзарад. ам хел ждат мекунем, ждат. Мана сиёш сарша шта бромала зи апаша мерем сарша мешӯем. Шапката чӣ бехикарем? Хай ози хунук мешавад сиёш фақат чой. Анам хал дӯстони азиз, хайрат ки намедонам гуфтам обо омада ҳама ҷой тоза кардам, либосои камтар ҷобаҷо кардам. Вай ҳозир амне сарошона шӯем. Баъд бо далчи кор либосои офтоб кардан дар кор, стирка мондан дар кор, стиркаи сафедора. Ман рафтам. Дӯстони азиз, ман ҳама ҷора ҷобаҷо кардам. Анактараш кӯдакои ин простиноя вай кунам. Чӣ мегӯям? Кашам ба ёда курпа болиш дода. Инаш бошад ани садик, вана ино ҳамаш ани садиканд. Пага аёдам наброд кӯдакода тимнаша роста кунаму ҷобаҷо кунам. Дӯстони азиз, бисёриҳо комментария дар канали арзанда беҳад просмотраш кам шудагӣ ҳастай. Ман гӯем
як рӯзи дароз шуд гӯем 1000 просмотр тамом. Ман фикр кардам ки ин мавзӯъ интересный ҳастае, одамода ин мавзӯъ тамошо мекунанд, лекин не, хай ҳеҷ гап не. Ин як вай буд, фикр буд ки масалан вай кунам, гап занам кани чӣ хел чӣ мешавад гуфта. Шавҳарам механданд, мегӯянд ки агар ки ҳамроҳ шишта ҳамин мавзӯъда гап мезанем, просмотр бисёр мешудак. Ана шумо кати ман шишта гап назадем, барои ҳамин просмотр беҳад кам ҳаст. Гуфтам хел шӯхӣ карданд. Ана михел дӯстони азиз, бисёриҳо навистанд ки мавзӯъҳои нағз, маслиҳатҳои нағз додед. асос он ки хоҳиш бошад, одамҳои хоҳишманд масалан метавонанд канал кушода. Бисёриҳо гуфтанд ки дар ҳақиқат ҳамин хел каналҳо пайдо шаванд, агар мо дастгирӣ мекунем, мо тамошо мекунем, мода низ шавқовар ҳастай. Аммо тамошобинон низ гуфтанд ки ҳамин хел бисёртар ҳамин хел каналҳо шаванд, агар мо тамошо мекунем, яъне дастгирӣ мекунем гуфта навистам. Барои ҳамин дӯстони азиз, касе хоҳишманд ҳастай, марҳамат метавонед канал кушоед. Надонед агар манда нависед, ман ҳатман шумода ёд метиҳам. Ана мехая ошхона омадам, ба ёдам зад ки инҷа стирка ҳая, мена офтоб кардан дар кор. ҳозир мерам офтоб мекунам. инҷа чой хӯрам гуфтам. дӯстони азиз, ҳозир мо дига чой намехӯрем, фақат кипиток мехӯрем. оби ҷӯш хӯрдан дар кор гуфтак духтур. барои ҳамин дига чой дам намекунему, фақат ҳам кипиток мехӯрем. Бопага саҳар шир омаданаш дар кор. ман равм либосои офтоб кунам. дӯстони азиз, ҳамин кати влога ба охир расонем. шавҳари ман аллакай омадан, соат 10 шуд. капелница бояд монданашон дар кор. инҷа капелница бигирам. инҷа капелницаҳо уколошон тамом шудану, фақат капелница. ҳозир медсестра телефон кардам, медсестра бояд биёд ва вай кунам. капелница мола. анам хел дӯстони азиз, ҳамеша худтона эҳтиёт кунед. хайр дӯстони азиз, дар паноҳи худо бошед. чӣ хеле ки гуфтам, ҳамеша эҳтиёт кунед, худтона саломатитона эҳтиёт кунед дӯстони азиз. хайр. Aziz, что-то есть, что Жавинет, Паша, обед чем-то. Аziz.